Салом алейкум подписчикода. Чиқадаги ваъда дода будам қади ралик. Имрӯз ай рафти навори клип омадем. Бародармон Таҷик стайл ба навор гирифти рӯз клипи мора. Ина баъди навори клип омадем қади раликем. Ина оз кам тарак ҷои репи ралика мемонем. Ҳама каса гӯш мекунем. Чӣ коро кардам? Фарғона нолаи бесадо кардам. Нашиди боре манои дунёйма пажмурда мекунам. Гули рӯёйма хатар дошт ишқат ки боли киштам. Фақат навидам, фақат ай пуштам. Рашки ту нарезон ашка под рашкам. Тоқа ту будӣ да сар гузаштам. Гардишай дунё ҳатмияй ҳамаш беҳуда насӯзон. нақша накаш паи ашкам. қоқ задарунда тура ёфтаграл бо тезрагун кард. дӯст дорим гузашт ишқам бучид мери доштам датано бучид вақти навори клип ралик чӣ гуфтани? Ягон гап намегӯм, ягон гап. Ман чӣ гап намегӯм. Короче, ҳама каса ҳама зур мешав клипш мебурам. Мақсад